Дуруд, дӯстони азиз, ҳамватанони гиромӣ, бинандагони Азия Плюс. Пахши мустақими мо аз натиҷаи оқибатҳои офати табиӣ рӯзи 11 май омада ба шаҳри Кӯлоб. Айни ҳол ман қарор дорам дар маҳаллаи ба номи Садиков, Содиқов ва ба шумо оқибатҳои сели дирӯз омадара нишон медиҳам ва шарҳ хоҳам дод ва ҳамчунин бо сокинон ва соҳибхонаҳо суҳбат хоҳем кард, ки ин офати табииро онҳо чӣ гуна аз сар гузарониданд ва чӣ хисорот диданд. Хоб, ин хонаҳо дар маҳаллаи Саъдиков ба хоб ёдрас мешавем, ки рӯзи 11 май аз қисмати дуюми рӯз дар натиҷаи боронҳои пуршиддат об аз маҷрои бисёре аз дарёҳо берун омада, роҳҳо ва манзилҳои истиқоматӣ, бисёре аз кӯчаҳоро хароб кард. Ва ин яке аз хонаҳо дар маҳаллаи Садиков аст, ки об ба андозаи 1 ё 1.5 метр дар сатҳи, бале, 2 метр дар сатҳи ин хона омадааст ва тамоми, бале, тамоми хонаро об пур кардааст. Ва хушбахтона аз ин манзил касе зарар осеб надидааст, валекин хисороти молии онҳо ҳисобношуданӣ аст дар айни ҳол. Салому алайкум, акаҷон, шумо соҳибхонае, на? Хонаи падарам, бале. Хоб. Хона додарма. Ҳами сел кай омад, шумо чӣ хеле эҳсос кардем ва чӣ зарар дидем? Як бор худтон нақл кунед, акаҷон. Эҳсос ва ин хонаи падарма, бародарам инҷа зиндагонӣ мекунад. Хоб, дина соатҳои, тахмин соатҳои 3 ба 4 зангам задан, ай Шуробод омадам. Хай, нами аҳвол, зарар дигар амо 99%. Нишон бутен, акаҷон, нишон бутен, нишон бутен, акаҷон. Зиндагонӣ доштан, ҳама барбод рафтагӣ. Хона мана дар ҳавлӣ 4 метр, дар дуруни хона 2 метр. Дигар ягон чизе ки буд дар зиндагонӣ, ҳама барбод рафт. Хоб, иҷа чанд хона доштен, чанд оила зиндагӣ мекард, чанд фарзанд доштанд? Як бародарамон зиндагӣ мекард, кампири модармон қати, панҷта фарзанд, ҳамаш духтар. Ана дар ҳоли ҳозир чор панҷ дар хона ман ҳами аҳволда гирифтор, дигар ҷои зиндагонӣ дар ҳоли ҳозир надорам. Ҳозир куҷода бурдагӣ ин одамора? Дар ҳами ҳавлӣ, дигар ягон ҷо рафтагӣ нестем, ҷои рафтанам надорем. Ҳама дар ҳами ҳавлӣ, кӯдако, кампир, ҳама дар ҳами ҳавлӣ, ягон ҷои рафтанам надорем. Ҳайрону сарсону саргардонем. Сари вақт фурсат успеть кардем, ки ҳамаро ба ҷои бехавф, ба ҳавлӣ бибурем? Бале, сари вақт, бале. Ягон кас хел зарар надидааст, иншолло? Зарари ҷонӣ нест, сад бо шукронаи Худо дар ҳоли ҳозир. Аммо сари вақт кампир навасош қати биромадан. Хай, сад бо шукронаи Худо, дар ҳоли ҳозир ягон зарари ҷонӣ нестай, фақат зарар зарани ҳаме хай зиндагонӣ, на дигар. Дархост дорем аз кӣ ва чӣ? Ҳозир шумо дар аввалин дараҷа чӣ лозим аст, чӣ намуд кӯмак? Аввалин дараҷа, ба фикри ман, ки як ҷое ки ҳамин кӯдако, ҳамин кампир зиндагонӣ кунанд, нест ягон хонае ки ино дигар дари хонаҳо ҳама аварӣ нишидагӣ, дари хонаҳо дигар ҳоҷати зиндагонӣ тамоман ҳеҷ кас иҷозатам наметад. Ман худтон шоҳиди зиндаем ба ин авҳоли. Ман боварӣ дорам, ки ягон инсон ба ин авҳол зиндагонӣ карда наметавонад. Мерем, дигариёша мебинем. Дигариш инҷада, мана иҷа шаи тараф ҳама деворо сурох шидагиам, мана тараф сурох шидагӣ, ҳама тавои хона шиштагӣ. Дигар хай чизе ки буд, барбод рафт. Як бор анҷа бесен, ҳисоб кунед, чанд метр аст об дар сатҳи хона? Ман ака дар ва қадиш Қади шумо чандай? Ман ҳозир, ман тахмин, қади ман як, агар 80 бошад, 1,60 зиёд ҳасту кам не. Ҳамин гӯшае ки баландии хона ҳаст. Раҳмат калон. Мерем, дигар ҷоҳоша нишон тиҳен шумо. Ман ҳоле ки ман ба фикрам, ки ба аввал дигар набояд ягон, ба фикр. Яъне ҳоҷат ба шаҳр додан нест ина дигар. Ман инҷашда аниқ 2 метр, инҷада аз таги замин ба ҳами ҷара 2,5 метр, аз таги, аз инҷа пур кардаги, 1 метр пур кардаги, инҷада 2 метр, аз аввали замини ҳавлӣ 4 метр баландӣ пур кардаги. Хоб, ин хонаҳоро якбора нишон тиҳем. На, и хонора зиёдаи 2 сол нашида сохтанишона. Ман ҳами аввалда ҳама аввалини шуд, ҳама барбод рафт. Ҳозир ҳамира ба қувваи худтон бартараф кардесен, ҳами лои даруншаву ҳами хокчанг, ҳами чизоро ҳамаша ба қувваи худтон. Ягон намуд аз ҳукумат, аз мақомоти иҷроияи шаҳр омада гуфтанд, ки мо шумо да Не, не, даволи ҳозир ягон кас омада. Ба рӯйхат нагирифта ё ки раиси маҳаллатон? Не, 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 на раис маҳалла омадаги, на ягон кас омадагӣ нест. Раҳмат калон, акаҷон. Ана инҷа мошине ки дар ҳавлӣ буд, ман ҳама валангор шудагӣ. Ман инҷа, ассалому алайкум, созе назе. Иҷаи ҳавлида 3 метр баландида хесаги. Ман дигар ягон чиз нест, на аловхонаву на нара, уҷа нара, медонам, медонам, дигар ягон чиз иҷада мондагӣ нест, ҳама барбод рафт. Хоб, мерем, мо хонаи ҳамсоятона нишон метиҳем бо. Мошина ами ҳавли мо будагӣ, ҳавли ҳамсоята, мошина як дида бубурем. Азия Плюс ТВ. Ман ами ана яму ҳавлӣ, ана нигоҳ, чанд чанд қадаме ки меояд, чанд метре ки меояд, ай ҳамо ҳавлӣ ана мошина ҳамиҷо оварда. Я ҳавли ҳамсоя аст. Ай ҳавлии шумо ба ҳавлии ҳамсояро овардааст мошина? Мошина ба ҳавлии ҳамсояро овардаги. Хоб, иша гирифтем, бо мерем, хонаҳои ҳамсоятона нишон метиҳем. Хуб, дӯстони азиз, ҳамчуноне ки соҳибхонаҳо ба мо гуфтанд, баландии сел дар сатҳи 4 метр ё ки баъзе ҷойҳо 3 метр баланд омадааст, ки шанси эмин мондан аз ин офати табиӣ тақрибан мавҷуд набуд ва мардум фақат фурсат ёфтанд, ки худшона аз хонаҳошон бибуроранд ба ҷои камтар бехавф. Тамом, ягон аз ашёи рӯзгор, аз молу чизи чорашон ягон чиза натонистанд, ки берун бибуроранд. Хоб, ин яке аз, фақат яке аз хонаҳое буд, ки дар натиҷаи ин сели дирӯза зарар дидааст. Ба ҳамин минвол дар ин маҳалла тақрибан хонае намондааст, ки аз ин офати табиӣ зарар надида бошад. Хушбахтона хисороти, хушбахтона талафоти ҷонӣ нест. То ҳол мо во нахӯрдем нафаре, ки талафоти ҷонӣ аз хонашон дода бошанд, вале ки хисороти молӣ ҳисобнашаванда аст. Бисёре аз хонаҳо тақрибан 90%, 95 фоизи молу ашёи ӯо хароб шудааст, аз байн рафтааст. ҷазир шудааст, дар таги об мондааст ва дубора истифода кардани ино ғайримумкин аст. Хуб, ва инам хонаи навбатӣ, ки дар инҷа зиндагӣ кардани одам, бале, зиндагӣ кардани одам ғайриимкон аст ва ворид шудан ба инҷа ман кӯшиш намекунам ворид шавам, чунки бисёр хатарнок аст ва ҳар лаҳза имкон дорад, ки чапа шава. Хоб, мо кӯшиш мекунем хонадорро биёвем, қатъи хонадор суҳбат кунем. Хоб, ба ҳамин хотир мерем ӯ тараф, бале. Ассалому алайкум, ама, рӯзи шумо бахайр. Хоб, ман хабарнигор аз оҷонсии Азия Плюс. Агар хоҳиш дошта бошен, суҳбат кунем дар бораи сели дирӯз омада. Шумо, хонаводаи шумо чӣ зарар дид, ба кадом намуд кӯмакҳо ниёз доранд, чӣ дархост доранд, чӣ биё, биё. Ассалому алайкум, ҳоҷӣ, рӯзи шумо бахайр. Ман хабарнигор аз оҷонсии Азия Плюс. Бо иҷозати шумо як суҳбат мекунем дар бораи вазъи имрӯзаи хонатон. Албатта, албатта. Хоб, бобо, худтонам муаррифӣ мекарден, илтимос. Ман истиқоматкунандаи кӯчаи ҳами Саъдиков, хонаи 73, Файзуллоев Ҷумъахон Мадулоевич. Бобои Ҷумъахон. Аҷаб. Хоб, натиҷаи сели дирӯзаро шумо дар худтон, дар хонаводатон чӣ хеле эҳсос кардем? Чӣ хисоротҳо, чӣ талафотҳо буд? Дигар талафот аида аку зиёд намешавад. Ҳамин хел талафотҳое дорад, ки ҳамин се хонае ки ҳозир ҳамунҷо ҳастай, дурун пур, ҳамаи ҳаму пури лоқ лапа, пури лоқ лапаи арӯсӣ, бо гуфти гапо, ки ҳаму маърака доштагӣ, ҳамаи ҳамунҷо чӣ мекардагӣ, ҳамаи ҳамин се бинара дар ҳамин чор хонае ки ҳозир ҳамунҷо ҳастай. Ин сел аз куҷо омад? Ай, Масалан, бари ин қа вақт боло борон меборид, Ай, сел меомад, не ки хонаҳоро осеб намедод. Ин дафъа чӣ гап шуд? Ин Ба дафъа ҳамин ки ҳаму як кас ҳам мобайнда, дар ҳам мобайни ҳамун сангов бетон рехта монда барои қирған кардани авлӣ. Анако ҳаму омада, ҳамун ҷо ҳамун тангӣ кадай. Ҳамин ба ҷое ки дасти роста то ухра, ҳамин дасти чап хайхеста, ай ҳамун бари боло шуста, ҳама ҳамин овард. Ахириш ҳамин ки ҳамин авлии мо омад, ахиронш ҳамин авлии мо. Шумо хӯрок сар авсарӣ хӯрден? Шумо дар куҷо хӯрден? Не, дар хона, ҳо, хонаи навасам, дар торда. Аҳлу оиларо куҷо бурдагем? Ҳамун хонаи тор буда, ҳам ҳамун. Хоб, дар ин оила чанд нафар зиндагӣ мекард? Дар ин хона чанд оила зиндагӣ Дар мекард? ин оила ҳозирада се оила зиндагӣ мекунем дар ин хона. Ана як оила идамон худашо қариби морхонада зиндагӣ мекунанд. Шав кашонда ҳамунҷо будам, баъд мора ӯ хайҷа бо бачон. Ягон кас осеб надида? Ҳичка ягон чи накарду. Сари вақт фурсат ёфтем, ки ҳамаро букучонем ба ҷои бехавф. Ҳамун чиз кардану. Хоб, ягон дархосту муроҷиат аз ҳукумат, аз мақомоти иҷроияи шаҳр, ягон кас омадан, ба рӯйхат гирифтанд? Не, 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 наёмад, ҳеч кас наёмада. Аҳа, ҳол наёмадааст. Ҳеч кас наёмада. Хоб, ягон дархост, пешниҳод дорем ба ҳукумати кишвар, ба мақомоти иҷроия, ба шаҳрдорӣ? Албатта, пешниҳод ҳамин ки дигар мо ягон чизи зиндагимон инам барои ҳамин то ҳатто чор халтор дар ҳамин ҷа гирифта оварда будам рӯзи ҷамъа, ҳаминра кашонда карда буд. Инаҷа гову мол дар оғил доштам, як ҳама як сета бузча ба он ҷошта киштай. Ина ду табақа шела кард, я хонаи ҳамсояда бо ира хай сари ҳамун ҷай болои овулои гирифта овардан зинда. Ова. Ҳамин шабу рӯза шумо ба кадом намуди кӯмаки аввалия ниёз дорем? Ба чиҳо, чиҳо шумода намерасад ҳозираш? Мода ҳамин гуфти гапо, ки хӯрока намерасад, ҷои хов намерасад. На хӯрока, ягон мақсад ки. Хай, ин ҳамин ҷафо ҳамаша барои ҳамин рӯзи ид гуфта гирифта оварда будем, ин ҳамин дарунда ҷо карда будам, ин ҳамин. Шояд нишон метен? О, ҳамин дарунда ҷо кардагия будам. Хоб, нишон тен, ҳоҷӣ. Ин ҳаминҷо, ина ҳаминҷа ҷо кардагӣ, ҳама ҳамина чизо ҳаминҷа, дозу картошкаву ҳамин чор халта орду, мақсад ки ҳама ӯ чи ки дар дарин лой рафт, ҳама ҳамира ҳамин дарада кашон, ҳамин дар қати пуроварда рафте. Ё охмана якним метр ай тараф кестаги, якним метр ай тараф, ва иҷа ҳама шиш ҳаста, дигар ягон ҷои чи надорад. Кадом доме ки худаш ҳаётай тайёра, ина дидагиай. Дигар ҳамира чизе ки буд, ҳамин ҳаёти зиндагира то лоқ лапаву то ҳаму. Раҳмати калон, раҳмати калон. Хоб, салом алайкум, акаҷон. Шумо мо пахши мустақим даем, ака, дар Азия Плюс. Шумо агар хоҳиш дошта бошед, хонатон амаро нишон битен, шумо айдуми шумо мерем. Хоб, то рафтана нақл кунем, ки сел кай омад, шумо кай фаҳмиден, кай ҳис кардем, ки бояд ай хона бибурорен одаморо? Ина соати 2:46 буд, ма дар пеши автовокзали шаҳри Кӯлоб будам, ки ҳамин занг зан ки хеле дусад сар шид. Се севнима давом кардам, кӯдакора ҳам чин бировардан сар шид. Медроем, медроем, айдин шумо любой ҷо медроем. Айлав нишон тиҳен, ака, нақл кунем, ки чӣ зарар диден, чанд оила зиндагӣ мекунад дар иҷа, чанд одам зиндагӣ мекунад. Хоб, мерем хона, аму хонаро нишон тиҳем, зарароша нишон тиҳем. Акаҷон, нақл кунем ба лаҳҷаи худ, ба лаҳҷаи худмон. Ман кор дардам, бепар омадам. Омадам ки инҷо ҳама хунро. Ман инҷо. Хоб, чанд хона буд, чанд дар хона буд иҷа? Якта, дута, сета, шаш хона, шаш хона. Чанд оила зиндагӣ мекард? Се оила, бобо, момам қати. Хонаи се дида, қайёшам холи кафидагию. Не, хай о. Хоб, аз тарафи оилаи шумо ягон хисорот, ягон талафоти ҷонӣ нест охӣ? Не, не, ҷонӣ нест. Вақте он борон фарқ мешавад, зили грузовое ку ҳама кӯдак, бобо, мом, ҳамара кори ҳамон намедонам. Ман ба баъд мегӯм, ки омад, ҳама борон борон. Девол пиёло коли вайрон шудаген, дига дам савараи хафидаги. Ҳозир ҳамин тақад ман метавонам гузашта, ҳамун тақад. Хоб, фаҳм. Инаи хонаи кӯдакои и оила будааст. Ҷои хоб, бале, ҷои хоби кӯдако. Кӯдакоро сари вақт ба ҷои амн интиқол доданд, лекин молу ашёшон пурра хароб шудагӣ аст. Хоб, акаҷон, номтон чӣ буд? Фарҳод гуфтем? Акай Фарҳод, шумо рӯзадор буден? Ҳамин шаб дар куҷо хоб буден? Хоб, аҳа. Хоб, уҷаш нареман мешава, маълумай. О, айҷа маълумай ҳамаш. Хоб, акай Фарҳод, ҳозир шумо дар аввалин дараҷа чӣ лозимай? Аввалин дараҷа чӣ лозим, чӣ дархост, пешниҳод дорем ба ҳукумат, аз мақомоти иҷроияи шаҳр, шаҳрдорӣ? Чӣ шумо дар битаванд, ки шумо инро бартараф кунед? Чӣ хел кӯмакҳо кунанд? Гап занед. Масъалаи ҷои хоб ҳама тараф, барои ки ато хонаи ямакшимай, мо ҳақиқи хонада 17 нафарем. Хона мешавад, ки дар уҷа як аю зиндагӣ кунем. Ин хона хай ҳама шавари мешавагӣ, чӣ имконияте бошад? Ҳар кӯмаке ки ҳаст, шумо Соати 2 ба 3 буд, ина 2 ба 3, 2 ба 3 шидагӣ. Ай 2 ба 3 то ҳамин рӯза шунавидем, ки вазир омада, ким ки омада, ягон кас. Боз он кӯчаҳои дигар мо рафтем, 50-100 та вайниё кор карданд, волавиран вайниё, милисо ҳама кор карданд, ягон кас ҳамин ҷа намад. Дина дега буда, ки ҳамин саҳар буд, як мошини, як УАЗик омада ҳаминҷа, як помпа дошт, ҳамин яда ҳамсояра чиёша кашид, гирифта. Ҳозир мо мебинем, ки дар кӯча маҳаллаи шумо якта техника кор кардеса, булдозер мехлапад. Хоб, аз соҳибкора. Хоб, мерем, хай, мерем. Хоб, ма ита қатли на, ита қат бирам мешава, охи на идари на хона қат бубиром, ҳавли бубиром мешава, барои ки уҷа о. Хуб, биё, ҳаминҷа ҳам як бор бидром, нишон битам. Як бор ҳаминҷа ҳам бидроем, нишон битем, апаҷон. Салом алейкум. Ҳама да камтар соз мондаги, ҳамин фарди ҳамин хона монда. Ин хона камтар хеле ки иҷаш кам дида. Апаҷон, як нафари шумо хоҳиш дорад, ки мо да нақл кунам, ки ба ида чӣ тайёрӣ дида буданд ва тайёриҳошон чӣ шид, чӣ карда будем ба ида тайёрӣ. Ягон татон агар хоҳиштон боша, қатъи мо суҳбат кунед. Мо дар пахши мустақимем, тамоми дунё моро мебинад. Нақл кунед, ки шумо ба ида чӣ тайёрӣ дида будед ва чӣ шиду тайёриётон? Нишон дода метавонед мода? Хона надоранд, се оила буд, чор оила буданд, чор оила. Нисбатан, акай Фарҳод, нисбатан осебдидагиёш бо кадоманд? Ҳамин рӯбарӯ бидроем, ҳамин зарари фаҳмидум, акаҷон, як бо ҳамин. Хоб, мо мебинем, ки дар ин маҳалла техника аллакай кор кардеса ва роҳи асосии маҳаллара ай селова тоза кардеса ва ин паёми хубай ва худо кунад, ки ба зудӣ бартараф шавад. Ҳозир мо мебинем аз як хонаи дигар, як хонаи дигарам мебинем. Салом алейкум, акаҷон. Хоб, худтонам муаррифӣ кунен ва нақл кунен, ки ин села шумо чӣ хел гузарондем. Биёед. Биёед, нишон тиҳед, нишон тиҳед ноғилотона, нишон тиҳед. Салом алейкум, холаҷон. Мо журналист, хабарнигор аз Азия Плюс. Надорем хона, нест, шароит надорем, ҳичи на, не хӯрока, не хона, мондам да майдон, надорам. Чанд оила зиндагӣ мекунад дар ҳавлӣ? Дар ҳавлӣ я чорта мо, чортаем, мони чортаем. Чанд нафарен ҳамагӣ? Э, бачам, миёем, ина я чор панҷ нафарем, бисёрием. Хоб, майлаш. Надорем. И ман хонаам сена чизом ҳама да ин титу пит бур, аз чикор кунем? Салом алейкум. Бигзарен, акаҷон, нишон тиҳен аяла. Бура, бура. Хонаи мо дара. Не, не. Мегирем, мегирем, ҳозир, ҳозир. Хонаи шумо? Марҳамат, нишон тиҳ, апаҷон. Кман наёварда, ира худшон ёрдан додесан. Техникара? О, техникара кман наёварда. Мақсад, бирасон хабара, ки ҷада ягон кас наёмесая кумак. Я бо бирасон шон, майлаш. Майлаш, ҳатман, ака. Биё, апаҷон. Не, шумо шояд шумо надроем, барои ки ҷазир мешем, мо ака қатӣ медроем. Нишон тиҳ, акаҷон. Ин хонада кӣ хоб мекард? Хоб. Хоб, кӯдакотон дар кадом хона хоб? Хонаи кӯдако. Инҷа хонаи кӯдако буд. Кӯдакоро ба ҷои бехатар гузарондем сари вақт. Хай, ҳамишам як давлати бузурга, иншолло, дигаш. Фаҳмо. Уна хонаи гада пеле нига хатини ласон. Хоб, ягон дархосту пешниҳод ба ҳукумати ҷумҳурӣ бобати бартараф кардани ҳамин оқибатҳои ҳамин сел дорен? Шумо дар ҳози аввалин дараҷа чӣ дар корай, чӣ дар корай шумо дар ҳози первый очередь, аввалин дараҷа ҳози чӣ дар корай шумо да? Келинам хатинам астам зиндагонӣ мекунад. Майлаш, як кас, як кас гап занед, апаҷон, чӣ накунед, эҳсосотӣ нашед. Баба. Фаҳмо, мегзарем хонаи коми ҳаста, алавишон бута, чӣ зарар дидааст, чӣ хел. Хоб, ин маҳаллаи Садиков. Бигзар боло бура. Хоб, иҷа бетон рехтага, иҷа хона буд, чӣ буд? Чапа шидан ох покзан. Ина қадгоҳ бурда. Ай шумо чи, ов чӣ бурда ай шумо? Гову мол доштен? Хоб, фаҳмо, фаҳмо. Фаҳмо, хай, биз мурдай, фаҳмидем, акаҷон. Дигар хисорототона нишон бутен, боз чӣ зараро дидан? Шумо ягон кас осеб надида ёхи? Худмона бировардем, чи фақат ҳамин зиндагӣ да. Ин ҳамиҷа чойло буд, ин ҳами чойло буд, ин ҳами чойло чапа шид, тори чойло ба ҳами тор дарахт ба тари. Оз ҳамин ҳавлии шумо чанд метр хок шида? Худаш уже мумкин 2 метр шиштагӣ ай. 2 метр. 2 метрш хок ай? 2 метрш хок ай. Ина нигоҳ кун, ки чанд қадар баланд ай об, ҳамин хати об нигоҳ ки дар чи? Дар девор, дар девор хати об нигоҳ ки нам қадар омадия, ҳамҷа шишта ами об. Ҳана ку хонаша съёмка ку биби. Уна ай деволу параш бо айнами тут параш хона бо дига касше. Он ина ҷа бузург съёмка ку дига. Ғутидан да ғутидем, ахир тамом, ҳам қаме ғути дига. Худо ба сармон овард. Ина хона дигари пур ёвай. Медре. Биё ҳозир. Хонаи дигари ина табиёли. Дарашта уй намеша, ҷа пеш да 1 метр. Пур ёвай озиаму. Дар хона съёмка кай. Ина ҳам дарун ҳамин пур ёвай. Дарун ҳамин хона пур ёвай. Не, дарун намоз дарум хона дид, ҳамишани ҳам тария. Ин пиздец, бад ягон чиз дар зиндагӣ ҳам ё надорам дигар. Тамом намешав, ҳамашон ҳар ҷо хобдам. Гирифти парагёшани. Чорта. Чорта. Ёфтишон. Ёфтишон. Миёишон. Ина парада, ина иҷа иҷа биёл як бин. Чизи зиндагӣ. Кухню, баня, он ҳам чизоша. Ина қопчои ордман ина. Ина қопчои ордман. Онам ҷо дироли дирин. Ина ахир дар зиндагӣ ина нигоҳ ки мисол ҷои ҳамин худ хӯрок ҳамин ҷо буд, ина ин ҳамин ҷо нигоҳ чанд қадар об шиштагӣ, лой шиштагӣ. Ин ҳамин ҳамаш чизои мехӯрданӣ будан. Холодильник задан ё ғалтид ҳама. Шикаста дари холодильник кажираш дига. Апаҷон, ина дархоста ба ҳукумати кишвар, ба шаҳрдорӣ ина бугӯ. Ба худои нам бегаи дари хона ки мерем, нам кӯдакҳо майтаю кашидам, ҳеҷ кумша нам. Бо якта дута кӯдак надошта боша, як шаш ҳафта дора дига. Худтонам ба даст бигирен, иншолло ҳамаи бартараф мешава, апаҷон. خونش با جدا ادمی جدا کرده بودن. Хаб, мо хумо нишон метем апаҷон озиамш. Ишаку вообще не 20 қопча гандум шабурдаги. Дигар дар зиндагиш ҳеч набуд. Хайна наушане, инашане я хонаи дигар. Ина хона полни таошон ранг мушел. Чавори кишод кишода. Идаку вообще таш да фургашта намешавад. Ина бобоҷон гап зад ина не. Гап зад. Ам соҳибхона гап зана? Соҳибхона ту гап зад. Ишон те куҷош маҳибай чиай? Хаб нахи хонаи аҳсеш инам таре. Нигаҳ кун. Нам шкофои хонаро сиён кард, ка бубинам. Ама кафидаи Ина нигаҳ кун, угли девора сиён кард. Кӯдакҳоро ба ҷои беам кучонден ака? Як оча касалӣ дорад, амура гирезон. Ин меҳмонхонаш буди камбағала иҷа. Ана наирани конкретни залал доди, дигар ягон чиз надорад. И курпача надорад даже, пони тамом кард. Шкофи тай девола нигаҳ ки чӣ хел шидагия. Полни ина ҷогаи холи очаи касалиш буд ина намиҷага. Уҷаро дидем акаҷон. Ина иҷа вообще дига тамом кардия, тамом дига намешавад. Ина иша ина хонаи дигари биё сиён кард. Ина на хонаи На хонаем кун дарш маҳкам шуда лойда на криза метова. Як ҷо безе бандодам нара. Ина хона ина криза ина шай криза би баъд ина хонаи ҳамсоя боиш. Ина нигоҳ кун, хонаро кам девор шед, хел ов омадесе. Не хона пури ов буд. Баъд тризаи хона нигаҳ кун, ов то куҷояш шуда. Чойни пиёло шаби ҳама ҳам чиз ҳам тай ов дабу. Тай ов дабу, ин хона дабу. Хела зиндагӣ буд. Ана кина хона шадло чӣ қисм канашуна. Хона шадло яъне Унам боло страпил қати буд. Биё тақати биё, лита биё. Акаҷон, уша хай баъд мегирем, болотар бем ки вақт болотар бем ва зарари ҷиддӣ бо Яъне зарари ҷиддӣ, айда зарари ҷиддӣ мешава, ҳозир ҷаша биё бор. Айнан триза сиён каш мекунам. Нигаҳ кай триза сиён каш ки хонадор рафтагия. Пок за қолин полин айта уй задагия о, айта. Ина говара поварашон дар майдон, ама партагӣ. Ин лави сангов ки аст, ай лави сангов бисёртар нами лавлав залали бисёр дага. Ана нами та метавонӣ ё биё нами та биё дара уй кунам. Ниё кунен ака. Бинандаҳои мо ки ҳозир тамошо доранд шуморо дар пахши мустақим мегӯяд ки рӯафтода нашаванд. Иншоалло ҳамаш мешавад, кӯмак мекунанд, ҳукумат кӯмак мекунад, соҳибкоро кӯмак мекунанд, мардум Агар ҳеҷ кам кӯмак накард, мардум кӯмак мекунанд, ҳамаро бартараф мекунанд. Шумо зиқ нашен, ҳама дар бари шумо роста, иншоалло. Тамоми мардуми Тоҷикистон, тамоми мардуме ки аз Тоҷикистон ҳам берун, ай тоҷикои худмон, ҳама дар бари шумо ҳастанд, ҳама шуморо кӯмак мекунанд. Ҳар як хасу хоре ки ҳаст, ҳамаша восстановить мекунанд. Шумо муҳимтар ай ҳама зиқ нашен. Самый главный талафоти ҷонӣ нестай ва и як давлати бузургай. Шумо рӯҳафтода зиқ нашен, бо иншоалло ки ҳамаи бартараф мешавад. Хоб, раҳмати калон шумо. О, ҳамита қати рост, ҳамита қати рост мебуром, ака. Ина тақати лавлаи санго қати бубро. О, биё. Санго қати шайда. Биё. Ин ҳамин таҷо бобо, ҳамин санго бубро, бо пара бо съёмка. Раҳмати калон шумо. Кардем, апаҷон, кардем. Ҳамин хонаро дуришта съёмка кардӣ? Кардем, кардем. Ина хона, ина хона расид, ина. Балеш, кардем, апаҷон, кардем. Шумо хавотир нашен, ки шуморо кӯмак, ҳамата кӯмак мекунанд, иншоалло, ҳамата, ҳамаира. Додарҷон, як ҷой бар нишон бите, ки ҳамин бифаҳманд, камтари ҳодиса шид дар вақти дорад. Ҳама дидеста, апаҷон, шумо зиқ нашен, ҳамаира восстановить мекунам. Салом алейкум, акаҷон. Мо журналистем, хабарнигор. Кор биёй намаш, биё, шумо дидам бигирем. Просто ма пахши мустақим даем ози. Қад шумо агар даъво кунам, як шумо дидам бигирем ҳуҷҷати мара, ма бо дашт съёмка рафтам. Мазаш нест, камтарак вале. Ох, ман нахоҳам, мегӯяд, камтаре ту даъво кунӣ. Кай ба даъвои ту мекунад. Ин амира, амира. Ҳукуматиам чон. Амира мебина, акаҷон, ҳама мебина. Шумо хавотир нашин, ҳама мебина, ака. Ҳамин ҳамин съёмка кесаки ҳамин сол ҳамин бо парта уҷа партофтаги мегзара, ҳама ҷо уҷа дарак дора, маҳалли лого на телефон кесан ки. Инам ваня ҳамун даъво. Бо хона бирам. Не, не, хонаро бояд кушча биёд, ҳамун хона. Як хати ова ям. Не, акаҷон, клипа на. Ман пара камера кестам, ака. Ба иҷозати сокино хучум. Ба иҷозати сокино хучум. Акаҷон, майлиш, ман шуморо съёмка намекунам. Биё, Ёқуб. Апаҷон, мехоҳем хонатон амора нишон битен. Чиз нишон нададде на оли шумо. Ман журналист, хабарнигор аз оҷонсии Азия Плюс. Номам Абдулло. Хоб. Инҷа чанд хона доштем? Кӣ зиндагӣ мекард? Чанд нафар? Доба нада табешуан ҳардаш. Ина ада казана полни чапаши надора чи. Ина чизошо нест, инам чиз дорам, тамом. Мо бечорашу надоран, ҳамин духтаку доранш бешун. Ина хонааш полни чапас, чиз чораша обу. Ина аюш полни чапас, ҳамаша обу. Хонаи худтон кадом шай, апа? Уна. Диди, полни бурда. Ана у хонара дарунаш ҳама бигири. Дарунаш ҳамаш прилоя. Ина табе, и табе. Салом алейкум, апаҷон. Хонаи шумо кадом шай? خانه ما هم افراد بردگی ما. فهمم. فرون شدیده که دیگه. آه پجا. اینا اینا تخطی فرای تخطی خانه. ҳукумат омадан хонатона ягон раиси маҳаллатон омад, гуфта ки ягон рӯйхат карда, номнавис карда, ягон чӣ кард? همون امچه سری آمد نمجا گفتم که نه نه بیوای نه جا همه را اوزا گفت که نه چی میاد چی نداره سردار چی اومده است گفت سروزیر اومده هیچ کار نیومد. اینا دو خونه شده همه چیزا بوده اینجا خطا پا خطا کرچکا پیوز نه نه ترکانا نه پوپشو گولا خوشا گرفته کرچکا پیاز روغن چیزی داشته همش بودن فهمید قند قند همه چیز خریدن همش بودن. اینه اینم خرید. Рӯ афтода нашед, апаҷон. Тамоми мардуми Тоҷикистон, тамоми мардуми Тоҷикистон дар қанаати шумо ҳаст, иншоалло. Ҳама шуморо камтарак сабр кунед, чанд рӯз сабр кунед. Суратҳисоби махсус кушода мешавад. Ай тамоми ҷумҳурӣ кӯмак иншоалло ки мераса ба хонаводаҳои шумо. Ҳукумати кишвар ҳамаи офатҳоро ба назар мегирад, рӯйхат мекунад ва ман боварӣ дорам ки ҳамаи шуморо ҳар чизе ки зарар диден ҳамаша вастанаид мекунад. Шумо ба ёд дошта бошед, апаҷон. Хоб ҳама мефаҳмам. Салом алейк, акаҷон. Иҷозат ҳаст хонаи шуморо ишон битем? Мо журналистем, хабарнигор. Азия Плюс. Азия Плюс. Хоб, дӯстони азиз, салом алейкум, акаҷон. Иҷозат ҳаст хонаи шуморо нишон битем? Ман хабарнигор, журналист аз оҷонсии Азия Плюс. Агар иҷозат бошад, хонаи шуморо нишон диҳем ки дар натиҷаи сел чӣ хел зарар дидам. Раиси маҳаллатон куҷо дай, акаҷон? Як чиза мехостем пурсем ки умуман дар ҳамин маҳалла чанд нафар, чанд хонара сел зада, ҳамин маълумотҳо раиси маҳаллатон ягон рӯйхат кардагӣ ҳаста? Ира омадестан? Хай, интизор мешем биёям, баъд якбора ӯо гап зананд. Дӯстони азиз, ёдрас мешавам, ки айни ҳол мо қарор дорем, гузориши мустақими мо аз кӯчаи ба номи Содиқов ё Садиков дар шаҳри Кӯлоб аст ва ин натиҷаҳои сели рӯзи 11 май ба ин маҳалла омадааст. Ва чуноне ки шумо шоҳид гаштед, мардуми сокинони ин маҳалла назар ба дигар маҳаллаҳо нисбатан зиёдтар ва бештар хисороти молӣ диданд. Хушбахтона, аз ӯ хонаҳое ки мо дидан кардем, то ҳол хисороти ҷонӣ ба мо нагуфтанд, яъне ягон нафар осеб надидааст. Хушбахтона, мардум тавонистанд сари вақт ба ҷойҳои беамн интиқол ёбанд. Фақат хисороти молӣ, зарари молие, ки онҳо диданд, дар айни ҳол ҳисобнашаванда аст. Ира комиссияи махсус аз ҷониби ҳукумат, ҳамчуноне ки аз Кумитаи ҳолатҳои фавқулода субҳи имрӯз ба ман иттилоъ доданд, кумитаи бо фармони Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон ситоди махсус бо роҳбарии сарвазири мамлакат таъсис дода шудааст, ки натиҷаҳои офати табииро бартараф мекунанд. Комиссияи махсус ай поён аллакай рӯйхат карда омадест оилаҳора. Баъзе аз оилаҳо дар ҳақиқат гуфтанд, ки то ҳол ба хонаи ӯ ҳеҷ кас омадагӣ, аз ҳоли ӯ хабардор нест. Кӯмакҳои аввалияе, ки барои онҳо дар ин соат лозим аст, ин ҷои хоб, хӯрока, ҷои хӯроктайёркунӣ, анҷоми аввалияи рӯзгор, масалан, либос, сару либос, собун, сачоқ, полотенца ва дигар чизҳои даркор ҳастанд, ки дар ҳамин шаб рӯз ба ино лозим аст. Ва ин хисороте, ки мардум дидааст, барои бартараф кардани ин вақт лозим аст. Дар айни ҳол мардум бо қувваи худаш ин хисоротҳоро бартараф кардеста, ҳарчанд ки ба назар мерасад, баъзе аз хонаҳо тамоман барқарор нашаванд, тамоман тахриб шуданд дар натиҷаи сел. Ва ин ҷоҳое, ки ман гузашта, айни ҳол шумо дар ишон додастам, умуман гузаштан ба иҷа бисёр хатарнок аст, чунки хонаҳо дар ҳолати садамавиянд ва ҳар лаҳза имкон дорад, ки фурӯ бираванд. Хуб, сокинони Тоҷикистон, шаҳрвандони Тоҷикистон ва умуман мардуми тоҷик натиҷаҳои даҳшатбори сели соли 2010 ба маҳаллаҳои Чармгарон, Кӯҳнашаҳр ва як қатор маҳаллаҳои сои Тебалай омадара ба ёд доранд. Дар он шабу рӯз дар таърихи ин шаҳр ва ин вилояти Хатлон селе, ки омада буд, бесобиқа буд. Ва банда, ки шоҳиди бевоситаи ӯ офати табиӣ будам ва ин офати табииро ба чашмони худам дидестам, метавонам бугум, ки тақрибан ба ҳамун офати табиии соли 2010 омадагӣ монанд аст. Фақат хушбахтона, имсол талафоти ҷонӣ камтар аст. Ба тибқи охирин маълумоти Кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи кишвар, дар шаҳри Кӯлоб се нафар, се марг дар натиҷаи ин офати табиӣ ба қайд гирифта шудааст, ки яке аз онҳо зан, яке мард ва як нафари дигар кӯдак мебошад. Се нафари дигар аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин фавт ба қайд гирифта шудааст, як нафар аз ноҳияи Кӯшониёни вилояти Хатлон ва як нафари дигар аз шаҳри Ҳисор. Хуб, ва инам буд пахши мустақим аз натиҷаҳои сели даҳшатбори рӯзи 11 май ба як қатор маҳаллаҳои шаҳри Кӯлоб омада, ки ман ба шумо нишон додам. Бале, кӯчаи Тамошотепа, Садиков, хати роҳ, наздики 10 ё 12 кӯча, маҳалла дар натиҷаи ин сел осеб дидааст. Сабаби ин бориши аз ҳад зиёди борон ва аз маҷро берун шудани об буд, об гуфта мешавад. Ва то ҳол ба маҳаллаҳои ба номи Садиков, Куйбышев, Тамошотепа, хати роҳ, Корвонгузар ва як қатор маҳалла, Кӯҳнашаҳр, як қисмати маҳаллаи Чармгарон ва як қатор кӯчаҳои дигар ба ҳамин монанд осеб дидаанд, хисорот дидаанд аз ин офати табиӣ. Ва мо умед дорем, ки ба Дар фурсати наздик ҳукумати кишвар пеш аз ҳама аллакай ситод ташкил шудааст. Мо умед дорем ва бовар дорем, ки ба зудӣ як суратҳисоби махсуси хайриявӣ кушода мешавад ва ҳар нафаре, ки аз тамоми дунё мехоҳад ба ин мардум кӯмак бирасонад, метавонанд дар ин суратҳисоб кӯмакҳои худшона бирасонанд. Хоб, ин тарафаш кадом маҳалла мешавад? Инам ҳамин хел зарар дидааст. Об аз куҷо сар шид? Сел задан аз куҷо сар шид? Аз куҷо? Ҳозир маҳаллаҳои болотар аз шумо ҳам ҳамин хел зарар дидагия, на ҳамаш? Мактабам сел зада? Мактабам сел зада? Мактаби чанда? Хоб, ҳамин тараф да е мактаб? Мактаб чанда? Хоб, мо мерем мактаби 43 ва нишон метиҳем, ки мактаб чӣ осеб дида. Раҳмат калон ба шумо. О, гирифтем. Майлаш, ака, ҳозир инам мегзарем, меоем. Саготон намегиран охи? Нигоҳ мекунем. Хайр, мерем. Марҳамат, акаҷон, нишон тиҳен хонатона, чӣ зараро дидем. Хоб, сага ту додарҷон бигӣ, ки бо сагтон моро нагирад. Инҷа бетон рехтагӣ, и фақат бетон рехтагӣ буд охи, хона надошт охи? Хона хезондагӣ буд. Болош ҳамқадар пӯшонда буд, ки лапонда бурдан. Ози ҳамин ҷои ҳамин бетоно дар хона буд, ки чапа шидаги? Иҷам хона буд. Хоб, хонаотон шояд нишон метиҳен. Хонаотон ҳам хел биё ишон тиҳен. Додарҷон, ту сагтон чӣ кар, бигӣ ки. Бигзар, аяла ишон ту яка. Шумо метавонед номтон чӣ буд, акаҷон? Нусратулло. Акай Нусратулло. А? Хоб, хай, ҷаш нисбатан беҳтар назар ба он чизе, ки мо дидем дар поён, дар кӯчаҳои поёнии. Бале. Дар пари овай. Фаҳм. Дар хона дар яъне одромага. Фаҳмам. Майлаш, апаҷон, ҳамин тақат бибирем, мактаба бирем, бигирем. Гирифтем, акаҷон. Иншоалло, ки кӯмак мерасад шумода, ҳукумат шумода кӯмак мекунад, мо боварӣ дорем. Салом алейкум апаҷон. Мумкин аст мо хонаи шуморо нишон битем? Мо пахши мустақим дорем дар Азия Плюс, оҷонсии иттилоотӣ. Хоб. Во қувваталии хонаи шумо? Хоб, иҷа чӣ буд ки чапашид? Иҷа хона ошхона буд. Хонаҳое ки зиндагӣ мекарден чапа шиданд? Чӣ карданд? Зарар карданд. И бистона ов набурдааст, иншолло. Кардем гирифтем. Бача кампи. Шумо чие? Чие? Журналист Азия Плюс. Як оҷонсии иттилоотия, информагентство. Ина гӯш ки. Инами ина ина дора дидаш ки дора. Аҳа. Инами буд инами ра чӣ кардем бера кардем. Зинда бошӣ. Мактаба наздикида гуфтан овош зада мактаба бремиш. Куҷо да кадом та? Пиёда хеле мерава? Хози осеб дидагиё бо и тараф дан? Поён да фақат? Ози ҳамуҷа мерем насиб боша хайр. Хоб, аммо маҳаллои зарардида мерем. Мактаб дур боша, аммо одамои зарардидаро, хонаҳои зарардидаро нишон метиҳем. Масштаби хисорота. Хоб, хайр шумо дар барори кор иншолло бовар дорем ки мардум, ҳукумат ҳама каса дастгирӣ мекунанд, ҳамаеро вастанавид мекунанд. Хоб. Майраш, зинда бошед. سلام علیکم. خلاص نکنم. زکا جان خوبه؟ اینجا خونه خودتون همینجا؟ حجتو تا گرفتی بعد؟ حجتو تا گرفتی؟ همین تا بگذاره میشه و که بگذارین آقا جان، شما بگذارین بعد ما بگذاریم. Tez بیا. کدام اکا جان، همش روزی تو بلو را رفته اینا بگشته. پرسیدیم اکا روزی دیل کردن، همش ثبت کردیم ایشالله. پخشی مستقیم در روزی دیل کردن. نه آسیا پلوس. سلام علیکم آپا جان، شما روی خط کردین چی اویله های ضرر دیره؟ ممکنه یک صحبت کنیم؟ من خبرنگار از آسیا پلوس. نشانتون نمیتونم آپا جان. شما چند نفر روی خط کردین؟ چند نفر آسیب دیده؟ قریب باز ما در روی خط یعنی محله می سستره یعنی محله در می روی خط نهایت مردم ضرر دیده. روی رسته دیگرین در یک کودک بیمار بوده، رسته دیگرین در یک کودک مردگی فوت شدگی، оилаи ӯ муҳтоҷа، фақат муҳтоҷа ки ҳам як چند نفر آسیب دیده را ثبت کردین؟ ози сабти кардима 40 нафар шидаги. اینا ضررهای جسمانی دیدن؟ зарари ҷисмонӣ худшона дигар фикр намекунам، фақат хона мегам. خب او فوت کودک کی است؟ نام و از کدام оила، از کدام محله؟ маҳаллаи дигарин дай сеюм агар имконият боша ду нафара бирем. мерем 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 мерем، هم оила را میبینیم. رفتیم. بیا اپا جان، رفتیم قطیمو. التماس. Азия Плюс, як информагентство, информационное агентство. Шуморо нишон наметам. Биё бирем, о апаҷон, шуморо нишон наметам. Уҷара бибинем, баъд мием, апаҷон. О, хай, мо мерем, ай қафои мо биёин, илтимос. О, пахши мустақим даем, акаҷон. Майли, гап нест. Ака, ози дар бораи офату дар бораи зиқи ак буд салом бигем комира. Не, ох, мега комира салом бугу, гуфтесам. Дӯстони азиз, ҳозир мо қарор доштем дар маҳаллаи ба номи Садиков ва вақте ки аз инҷа бармегаштем, ҳамшираи тиббии ин маҳалла ба мо гуфт, ки ӯ беш аз 40 нафарра сабт кардааст, ки ҷисмонӣ зарар диданд ва дар миёни онҳо дар маҳаллаи поёнтар як кӯдак ҳаст фавт кардагӣ ва як кӯдаки дигара бо зарари ҷисмонӣ тавонистанд, ки аз ёфта зинда аз об биёванд. Хоб, мо аз ӯ хоҳиш кардем, ки бо мо ҳамроҳ шавад ва ба хонаи ҳамун волидони ҳамун кӯдаке, ки фавт кардааст, биравем. Хоб, гуфт, ки чанде пас бо мо ҳамроҳ мешавад ва мо, хоб, шояд аслан шарт набошад нишон додан оилаи ӯ кӯдака, чунки имрӯз ғам доранд, андӯҳ доранд, мотам доранд, валекин чизи муҳим ин аст, ки қобили қайд ин аст, ки дар ин сели рӯзи 11 май ба ин маҳаллаҳо омада, ҳамчунин талафоти ҷонӣ низ ба қайд гирифта шудааст, мутаассифона. Хоб, субҳи имрӯз Кумитаи ҳолатҳои фавқулода занг зада будам ва гуфтанд, ки дар шаҳри Кӯлоб шумори ҳалокшудаҳо се нафар ба қайд гирифта шуданд, дар ноҳияи Шамсиддин Шоҳин Ҳамадонӣ се нафар ба қайд гирифта шуданд. Хоб, боз як чанд нафар дигар нопадид аст. Хоб, айни ҳол ҳаво дар шаҳри Кӯлоб офтобӣ аст ва мардум оҳиста оҳиста куҷое ба қувваи худ, куҷое бо ёрдами ҳукумат, куҷое бо ёрдами соҳибкорон, куҷое дар танҳоӣ оқибатҳои ин сели даҳшатборро бартараф карда истодаанд. Эҳсос мешавад, ки онҳо як умедворӣ доранд нисбати ҳукумат, умедворӣ доранд аз мақомоти иҷроияи шаҳр, умедворӣ доранд аз мақомотҳои дахлдор ва ҳамчунин умедворӣ доранд аз мардуми шарифи Тоҷикистон. Бовар доранд, ки ба онҳо дар ин рӯзҳои сахт ҳатман кӯмак карда мешавад ва дар воқеъ ҳеҷ як хисороти молие баробар ба ҷони инсонҳо нест, ки мутаассифона дар ин офат аз даст рафтаанд. Ва ман ҳамдардии худамона ба кулли оилаҳое, ки талафоти ҷонӣ доданд, мерасонам ва ба наздикони онҳо сабри ҷамил хоҳонам. Хуб, дӯстони азиз, айни ҳол ман раҳсупор мешавам ба маҳаллаи дигарӣ, ки на камтар аз ин ҷое, ки нишон додам ба шумо. Осеб дидаанд, хисорот дидаанд ва умедворам, ки дар наздиктарин фурсат ё дар пахши мустақим, ё дар видеои алоҳида аз вазъи хонаҳои онҳо ман ба шумо қисса хоҳам кард ва ҳатман хоҳем гуфт, ки мардум дар ин шабу рӯз чӣ гуна баъд аз офати табиӣ зиндагӣ ба сар мебаранд, ба кадом намуди кӯмакҳо ниёз доранд ва андоза ё масштаби хисорот то чӣ андоза ҳаст. Мо ҳатман гузориш хоҳем дод. Аксу наворҳои зиёд гирифтагӣ ҳастем, ки бо дар фурсати наздик онҳоро нашр хоҳем кард, ки ҳамагӣ дар бораи вазъи ба вуҷуд омада, хисороти офати табиӣ ба вуҷуд омада ҳастанд. Хоб, бояд гуфт, ки ин ҳодиса дар ҳоле буд, ки ҳамагӣ 2 рӯз то иди Рамазон монда буд ва мардум аксаран омодагиҳо доштанд ба рӯзи ида, тайёриҳо доштанд, пухтупазҳо доштанд, занако, модаромон нон мепухтанд, масалан, ширинӣ мепухтанд ва дигар омодагиҳо мегирифтанд дар ид. Ва мардуми ин минтақа ва умуман мисли дигар мардуми Тоҷикистон чанд рӯз пеш аз ид аллакай харидҳошона мекунанд, аллакай пухтупазҳошона мекунанд, орзуқҳошона мепазанд, ноношона, кулчаҳошона мепазанд ва дар умум тайёрӣ мебинанд ба ид. Ва аз он чизе ки ман шоҳид гаштам, мутаассифона, ҳамаи ӯ тайёриҳо, ҳамаи он омодагиҳое, ки ба ид гирифта буданд, қурбонии сел, қурбонии ин офати табиӣ шуданд. Ва шояд ин аз ҳама лаҳзаи дардноктарин, лаҳзаи андӯҳгиҳтарин, албатта, баъд аз ӯ хисоротҳои, баъд аз он талафотҳои ҷонӣ бошад. Мардум ба ид тайёрӣ медиданд, аммо 2 рӯз пеш, якним рӯз пеш аз ид мувоҷеҳи чунин як офати табиӣ шуданд, ки натиҷаҳоша ман фикр мекунам, солҳо лозимае, ки натиҷаҳои ира, оқибатҳои и села бартараф кунанд. Намедонам. Куҷода? Куҷо? Майли. Хоб, номи маҳалла чӣ буд, апаҷон? Номи ин маҳалла чӣ буд? Хати роҳ. Хуб, дӯстои азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар маҳаллаи Хати роҳ ва осебдидагони ин маҳалла суҳбат хоҳем кард ва нишон хоҳем дод ба шумо. Хуб, дӯстони азиз, айни ҳол мо қарор дорем дар маҳаллаи ба номи Хати роҳ, ки бозам яке аз маҳаллаҳои навбатӣ дар натиҷаи сели рӯзи 11 май омада зарар дидаанд. Мо журналистем, апаҷон, аз Азия Плюс, як оҷонсии иттилоотӣ. Майраш, апаҷон, аз намиҷара мегирам, баъд шумо ждать кунед, мегардем. Хуб, дӯстони азиз, аз он чизе ки ман хулоса кардам, мардум бисёр мехоҳад, ки хонаҳои зарардидаша ҳатман мо сабт кунем ва ҳатман мардум бубинад, ки мардум ин сокинон чӣ хисоро диданд. Бисёр аз мо хоҳиш мекунанд, ки хонаҳои онҳоро ҳатман нишон диҳем, ҳатман сабт кунем, акс бигирем, навор бигирем, то ки мардум, ҳукумат, мақомот бубинад ва ҳатман ба дарди ё ба мушкили инҳо расидагӣ кунад. Хуб, ин манзиле буд, ки субҳи имрӯз ман омада аз инҷа акс гирифта будам ва дақиқан як қисмати хурдаш чапашидагӣ буд. Вале ки ҳозир ман меом, тақрибан як параи хона деворош чапа шудааст, гаштааст. Хоб, куҷода хонаи шумо, холаҷон? Биё, мерем, хонаи шуморо нишон медиҳем. Хоб, шуморо рӯйхат мекунанд ҳол аз ситоди махсус ҳаста, ки меяр, шуморо рӯйхат мекунад, чӣ зарар диден, чанд қа зарар диден, ҳамаша рӯйхат мекунад, аз рӯи имкон барқарор мекунад баъзеша, баъзеша бо ёрдам. Шумо беҳадди бад зарар дида. Бигзар, хай, ҳамара. Оилатонда чанд нафар будем, бародар? Оиламонда чор нафарем. Хоб, ҳамара кӯчондем ба ҷои бехавф ҳозир. Хоб, ҳамин шаб куҷода зиндагӣ кардем? Мо набудем, аммо холам буд, қатъи се фарзанд дошт. Баъд Ман будам, яъне худам буд, қасре фарзандиш вақте ки ҳамин сел омад ва ё дар тори чердак чишидан баромадан, яъне хичона наҷот додан. Баъд ҳодиса маълум, бози хона боша, боз хона боша, полиси зарар дида, имкони зист дигар надорам. Хуб, чанд хона оли дура? Бале, назм аст. Ки хона ба як ҷо хона дохти сабдем, хонаша бо бархар ки ҳоли вазъияти харобиро чӣ буди ки хона чаро оли дура хонаи шумо? Дарона хонаро мақсад сел омада, санго ки хардам, мақсад чиро ки хардам, ҳамаша бурдам. На бародар, ина омад, ина ҷо. Кӯчаи табиат. Марҳамат, акаҷон, метавонед инҷа навор гирем. Аҳа, навор мехоҳӣ, биё бидро ишон бите, чӣ хел. На, марҳамат, ака. Чанд қа? На, вақти ки сел ҳами омад, ҳами одам худиш ҳами танҳо буд. Холаҷон, ё ҳамун ай наворгироанд. Гап зан ба ё нақл ки мақсад чӣ хел сел омад, дар ҷо будем. Нақл ки, холаҷон, холаҷон, нақл. Бачаҷон, ами сел омад, аввал рафтам, гуфтам дара уй кунам, амҷа гови ҳамсоя бастагӣ буд. Гуфтам ака, барои гов, гуфтам, чӣ мекунам, иҷа сел яки да. Иброҳим, барои антенна систай анқач. Давом те, холаҷон. Баъд ами ки сел ки омад, кӯдакҳо дар дарун хоб буданд. Ами 15 минут иҷа истодам ки ами сел омад. Ами сел омад, кӯдакҳоро шапалоқшап кам гирифт, тори гучка биромам. Тори гучка биромам ки ай уҷа бачаҳои ҳамсоя тор дарбад. Ай уҷа гирифтанам, то гуфта па ҷони моро чӣ накава, мо дар даруни чердак медурорем. Ами гирифтанам, намедонам, қариби худам дар даруни об занам. Ҳам қакам гуфтам, ту кӯдакҳо ма бигиред. Кадам нобуд кадам гулаком аввал гирифтам, баромадам, ман хама гуфтам, биё ки бачаҳоро қичуна ларза гирифтам, дигар даромада гирифтам. Кӯдакҳоз гизуданд? Дигар наметонам, кӯдаком ози хонаи чӣ бурдам на як ховай майдаки. Хонаи холам дар аз он боло да бурдам, шум хонаи апам да. Биё дар ин хонатон нишон. Қадар хона мақсад зарар дидай, аллакай иҷарам омадай. Кӯдака бедор накунем, а кӯдака бедор накунем. Дигар даромада иҷа наметонам. Бевай бечора ба ту дар Россия кор кун рафт ки ами иҷа хонаи апам. Шарих так бачам ина ҳол як хона дошт, ишли бе хона буд, қатъи ами зиндагӣ мекард. Ду оила будем, ду оила будем, ҳамиҷа зиндагӣ мекунем. Бечора очаи какамута надора, хеш кор кунира Москва ки инам тариш шуде. Рӯ афтода нашавем, апаҷон, ҳамаш барқарор мешавад, иншоалло, ҳамаш бо кӯмаки ҳукумат барқарор мешавад. Хоб, мия комиссияи махсус ҳастае, ки мия шуморо рӯйхат мекунад, хисорототонро ба ҳисоб мегирад ва